дастаи хатлони шаҳри бохтар дар бозии даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ дар майдони худ аз дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрд. ҳисобро дар дақиқаи 4-уми вохӯрӣ Дилшод Бозоров бознамуд. бо гузашти 8 дақиқаи дигар Фатҳулло Фатҳуллоев бартарии дастаашро дучанд гардонд. ҳамчунин дар дақиқаи 30-уми қисми якуми бозӣ Ҷаҳонгир Эргашев низ барахна кардани дарвозаи хатлон даст ёфт. қисми якуми дидор бо ҳисоби 3-0 поён ёфт. дар нимаи дуюми вохӯрӣ саҳеҳтараш дар дақиқаи 64-ум футболбози дастаи хатлон Умарҷон Шарипов ба як голи ҳарифон ҷавоб гуфт. дар дақиқаҳои иловагии қисми асосии вохӯрӣ Парвиз Баки Ахунов голи охирини вохӯриро ба номаш сабт кард. акнун бо шарофати ин пирӯзии дастаи Хуҷанд бо касби 32 хол дар зинаи дуюми ҷадвал қарор гирифта пеш аз муҳлат медалҳои нуқраи чемпионати кишварро марбути номи худ кард ва ҳамчунин роҳхати марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиёро ба даст овард. бошгоҳи Истиқлол ки 3 давр пеш аз хотимаи чемпионат унвони қаҳрамониро ба даст оварда буд, дар сафар аз клуби марказии варзиш Артиш мағлуб шуд. дидори мазкур дар варзишгоҳи политехникуми шаҳри Душанбе сурат гирифта бо ҳисоби 1-0 ба суди артишиҳо поён ёфт. муаллифи голи ягона дар дақиқаи 39-ум Мунир Давлатбеков гардид. дар идомаи бозӣ бо вуҷуди кӯшишу талошҳои ҳарду ҷониб дигар дастаҳо натавонистанд дарвозаи ҳамдигарро рах насозанд. дар дақиқаи 74-уми пайти дуюми дидор бинобар дағалона вайрон намудани қоидаи бозӣ Зоир Ҷурабоев бо корти сурх муҷозот шуд ва бозингарони Истиқлол бозиро 10 нафара идома доданд. ҳамин тавр дастаи Истиқлол дар мавсими ҷорӣ бори аввал дар Лигаи Олӣ дучори бохт шуд. Знаете, я не веду такую статистику. Для меня важно, что команда показала характер. Наделала громадное количество ошибок. Огромное, невероятно. Но это тот случай, когда эти ошибки очень мелко смотрятся по сравнению с проявленным характером, огромным желанием и умением донести то, что мы пытаемся делать на тренировках. Так и в жизни бывает. Ребенка учишь, он делает ошибки, он делает какие-то... Но самое главное, цель в жизни, характер и проявить его в самый ответственный момент. дар бозии дигари даври 17-уми Лигаи Олӣ дастаҳои Душанбе 83 ва Локомотив Помир бо ҳам майдондорӣ намуданд. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат сурат гирифта бо ҳисоби 1-0 ба суди Душанбе 83 поён ёфт. голро дар дақиқаи 17-ум бозигари тими Локомотив Помир Исроил Холов ғайри чашмдош ба дарвозаи худ ворид карда ба ин васила пирӯзиро ба рақибон дод.